Салом, духтарам ва хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастед. духтаро ки метавонед моро табрик кунед, мо айдӣ гирифтаем, точнее шавҳарам айдӣ гирифтан. Акнун мо метавонем ки рӯи айдии шавҳарам иқома гирем, иқомаи 3 сола. Акнун мо метавонем ба ҳазор кӯдакода мактаб кавем, аз қафои мактаби кӯдако шавем. Бе айдии иморот мо наметавонистем кӯдакоя мактабда дохил кунем, на фақат мактаби кӯдако. Инҷода агар айдӣ надошта бошӣ, квартираям аренда наметиҳанд, та ягон хел хариду фурӯши калонам карда намешава, наметавонӣ. Ҳатто наметавонӣ ки мошин харӣ ва дар номи худ оформид кунӣ. Визаи ямоҳа семоакати омада ҷода мошина арендавайт када ҳай када метавонӣ, лекин баъде ки ту айдӣ гирифтӣ, наметавонӣ ки ба ҳамон права ту мошин ҳай кунӣ. Инҷода ҳатман бояд аз сари нав хонда, имтиҳон супорида, баъд праваи нав бояд гирӣ. Мо бе айдӣ бисёр азоб кашидем, барое ки мо наметавонистем ки ягон квартира арендавайт кунем ё ки хонаи шахсии худмонро харем. Чӣ хеле ки ма гуфтагӣ будам, мо виллая уже чиша додем, бронша додагием, брон кардагием виллая. Аз сабабе ки мо чӣ надоштем, айдӣ надоштем, мода оформид накардан. Акун иншоалло ки мо оста пеман план кади виллаи полностью сумша месупорему ва хонаи нав мекучем. Ба ҷада розыгрышҳо бисёр мешаванд, молода, ҳатто ҳамин чиёда банкода ки пул майда мекунӣ, розыгриши десаи ҳозир розыгриши калон ҳамаодам ҳатто мо иштирок карда наметавонистем. Мо метавонем пул майда кунему, лекин мода ҳамон купоне ки бояд иштирокчӣ шавем, ҳамона мода намедодам, барое ки мо резидент набудем. Аки иншоалло ҳамаи бартараф шид, иншоалло ки бо ҳама чӣ мода осонтар мешава. Хай ҳамин зиндагӣ дар давлати хориҷа ҳама фикр мекунам ки аввалаш ҳам хел қиингарӣ дорад, аз сабаби ҳамин документатсия карданаш ҳамаш ҳам хеле қииния мегузарӣ. Иншоалло ки ҳамаш баъд барои худ мерава. Ҳозир боша барои обед ман ош тайёр мекунам. духтаро оша тайёр кардем, ҳозир мешинем ҳамроҳи кӯдако обед мекунем. Касе ки хурдеса боша иштиёитон. Ҳозир боша барои обед ман ош тайёр мекунам. духтаро инабинан имрӯз дар Дубай борон борид, ҳаво чанд рӯзае ки салқин накай. Имрӯз боша ай саҳари борон боридесай, замино ҳама уже тар шидан, ҳавоям хел камтар салқин шид, офтоб ки нест, ҳаво хел салқин накай. кӯдакоя бинен духтаро таги боронда буромада истодиянд. ҳаво беҳад хушрӯе имрӯз, салқинак. духтаро мо ози икеа рафтесем, осмонро бинен чӣ осмони софай. Мо уже кам кам тайёрӣ дидесем ба кучиданмон. инҷа икеа омада якду чиза мебинем. кроват харидан дар кор, кӯдакода худ монда. омада омадем ки ҷа нарху навоя бинем. маъқул шуда ки чизомно ягон чиро харида оформид кунем. духтарои икеада агар ки ту аъзои ҳамин икеа шавӣ, икеа фэмили шавӣ, бо ҳаста иҷода чизое ки специально барои ҳамин аъзои икеа фэмили арзонтар метиҳанд. барои ҳамин духтаро агар ки шумоям дар давлатон икеа боша, ҳамн ҷои зиндагӣ мекардагитон дар икеа боша, метавонен аъзо шавену ва ай ҳамин скидкаҳо истифода барем. мо ки икеа надорем дар Тоҷикистон, мо ай чизо бехабар будем. аки ҷа омадем хабардор шидем. хай онҳое ки дар шаҳршон дар давлатшон ҳамин икеа ҳаст, мумкин ки хабардор бошанд ва ман хостам ки касе намедона ҳамода гуфта гузарам, барое ки мо худмон нав хабардор шидем и чӣ шидем, аъзо шидем. акун модам скидка мешава, бо доставкашам барои ҳамон икеа фэмили будагиҳо арзонтарай, чем оное ки аъзо нестанд. ин диванаш қариб ки 15 000ай, лекин нархҳои дивану чизоя ма ҳозир ҷада дидам
барои ҳама як хелай, барои Ikea фамилиёну барои онҳое ки аз он нестан барои оям ҳамаш як хел нархай. Хали диван омада мефора якта бигирмаям ё залда. Пардаям гирифтаам дар кор, ҷа пардоям нигоҳ кардесам, хела пардои хушрӯам. Стол барои кухня, барои столовая гирифтаам дар кор, бо бисёр чӣ гирифтаам дар кор. Ҷа дахай ҳама чия мо айнол сар мекунем. Мо ҷа ҳама чимо нафурӯхта омадем. Инҷа ҳамаша айнол мехарем иншоалло. Посудаям гирифтам дар кор, посудаям надорем, ҳичи надорем. Нест лошон скидка шидаям 225 дирҳамӣ, қариб 700 чанд мешавад, 700 чанд мешавад. инам скидка 300 дирҳамӣ, 300 дирҳамаш 900 сомон донаи стул. Столошам бинем чӣ хушрӯй мадани хали стулоям мефора духтаро. 230 дирҳамӣ буда, 230 дирҳамаш 690 ҳам хел мешавада. Иҷода матрасҳошон қариб ки краватҳошон як баробар ё ки ҳамун нархи крават борем хел қиматай. Барои ки матрас ҳар хел матрасай, матрасҳои пружинисти ҳам ҳастай, матрасҳои хеле сахта ки ба қувват ҳам ҳастай, баланд. Ҳамунда ози мо ҳам матрас бирдорем, ҳам крават. Нархоша бинем. Ин нархи краватая, уш боша нархи матрас 1995 дирҳам нархи крават, аз 3000 дирҳам нархи матрасаш. Постельни бельёшонам хушрӯай гукнем. Ikea мада аввал маъқул буд, ҳама чиш ҳамин кухняшам чизош маъқул буда, контейнеру дигар чизош, айни спальнишам, айни залшам, ҳама чиш мада маъқул буд. Аввал мехостам ки ҳамин чизои Ikea харид кунам. Постельни бельёша бинем чӣ хушрӯай. Иншоалло кравату чизоша ки харидем ба постельни бельёҳошам мегирем. ҷада пеш ай иди қурбон скидка рафтеса буд, то чандумай хушуда ёдум нест. Олиам скидка рафтесай, ҳамун нархҳое ки поёнашда сирхакати навистагиян скидка айне зардош боша, скидка нестан, нархе ки обычния ҳамун нархҳоай. мо Ikea буромадем духтаро, ҳози хона рафтесем, нигоҳ кунед, ҳолиам борон боридесай. лабавоя нигоҳ кунед чӣ борон боридесай. Ҳам хел ҳаво хушрӯ шидагия, ҳаво салқинакай. Ҳозир мо душанбе алоқа буромадем.
гуфтан не мода ҳаво гармай, ҳаво беҳадда хидмон гармай душан беда ҷада боша неҷда салқинак на борон ки боридесай ҳаво хушбӯияй ки ҳози уже шом шидагияй и ай саҳар буд боридесай беҳад ҳавои хушрӯ. духтарам мо парк омадем, мошини ҷада заряд мондем, ҷада специально барои электрокаро чарҷинг ҳастай ва хостем ки камтар ҳамҷада кӯдако кати сайру гашт кунем. кӯдакодам мо электросамокат гирифтем, бачаам хай метавонед самокат ҳай карда, духтармам ёд гирифт самокат ҳай кардана, электросамокат ҳай карданша ёд гирифт, ҳамда ҳозир камтар ино сайру гашт мекунанд. Ki zaten ben süper çark oldu bağlar da onu dedim. Bak şimdi bana mı Şef biraz. ben onlara Ne xurmağı. Ama ayrı istemiyorum.
Рахмат, кто видео тамошо кардан. Лайк ва комментария навистана фаромӯш насозен. То видеои оянда. Худоҳофиз.